дар доираи тадбирҳои ободонӣ ва бунёдкорӣ ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Роғун беморхонаи марказии шаҳраки оби гарм таъмиру тармим карда мешавад. гузориши ҳамкорони мо. дар шаҳри Роғун бахшида ба сазовор таҷлил намудани санаҳои муҳими таърихӣ бо роҳбарии масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр раванди корҳои ободониву созандагӣ ҷоноб карда шудааст. роҳбарони сохторҳои дахлдор, масъулини иdoраву ташкилотҳо ва роҳбарони шаҳраку ҷамоатҳо масъалаҳои вусъат бахшидан ба корҳои сохтмону бунёдкорӣ ва ободониву созандагиро ба истиқболи 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сармашқи кори худ қарор дода, дар ин замина корҳои зиёдиро ба сомон расониданд. дар беморхонаи марказии шаҳраки оби гарми шаҳри Роғун корҳои тармиму таъмири ошёнаи сеюми бино идома дошта, дар он 45 ҳуҷра барои қабули беморон омода карда мешавад. пудрачии сохтмон ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди бинокор асри 21 буда фармоишгар шуъбаи сохтмони асосии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Роғун мебошад. аз ҷониби сохтмончиён корҳои сохтмонӣ бо сифати баланд ҷараён дошта, ҳудуди 60 нафар сохтмончӣ фаъолияти босифатро ба роҳ монданд. ҳамзамон аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ ба ин беморхона як адад нақлиёти ёрии таъҷилӣ тақдим гардид. ҳамзамон дар шаҳри Роғун ба хотири пешгирии хуруҷи ҳама гуна бемориҳои сироятӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва дигар неҳодҳои марбута корҳои безараргардонӣ дар маркази шаҳр ва даромадгоҳҳои бинои маъмурию маишӣ ҳудуди 2 тонна гипохлориди натрий пошида шуд. гурӯҳҳои дезинфексионӣ бо истифода аз захираҳои мавҷудаи зидди вирусӣ дар шабакаҳои барқии шаҳр, меҳмонхонаву осоишгоҳҳои маъруф ва муассисаҳои маориф чунин корҳоро ба роҳ монданд. чорабиниҳои манфиатнок дар асоси дастуру супориҷҳои ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз интиқол ва паҳншавии сирояти мазкур дар шаҳри Роғун андешида мешаванд.